рӯза ва намозҳои таровӣҳ дар моҳи рамазон бояд аз рӯи ихлос ва имон ва умеди аҷр ва подош аз худованд бошад, на ба хотири пайравӣ аз мардум ё тарс аз онҳо рӯза гирифт. чуноне ки пайғамбар фармудааст: касе ки бар асоси имон ба худо ва умеди аҷр аз вай рӯза гирифт, гуноҳони гузаштааш бахшида мешавад. ва фармудааст: касе ки бар асоси имон ва ихлос ва талаби аҷр аз худованд дар моҳи рамазон ба намоз ва шабзиндадорӣ бипардозад, гуноҳони гузаштааш бахшида мешавад. шунавандагони азиз, таваҷҷӯҳ дошта бошанд ки шоиста аст ки дар намозҳои таровih бо ҷамоат ширкат кунанд ва ҳамроҳи имом намоз бихонанд, то ин ки имом аз намоз мунсариф шавад, то ин ки аҷр ва подоши қиёми шаб ба даст оваранд. расулуллоҳ мефармояд: касе ки имон ба намоз истод, то ин ки имом аз намоз фориғ шуд, барояш қиёми тамоми шаб навишта мешавад. дар моҳи мубораки рамазон шаби қадрро фаромӯш набояд созем. он шаби муборак ки аз моҳ, яъне 83 солу 4 моҳ афзал ва беҳтар аст. ин шаби муборак дар 10 рӯзи охири рамазон аст. бо зиндадории ин 10 шаби охир, бо зикр ва дуо, ҳамчунин тиловати Қуръон битавонем фазилати шаби қадрро дарёбем. аз эътикоф дар моҳи рамазон ба хусус 10 рӯзи охир ғофил набошем. моҳи рамазон моҳи эҳсон ва накӯкорист. моҳест ки бояд ба фикри дигарон буд. пас бо бахшиш ва садақа додан ба бечорагон бо ёди онҳо бошем. моҳи рамазон моҳи нузули Қуръон аст. пас вақтҳои худро бо тиловати Қуръони карим сипарӣ мекунем. бидонем ки Қуръони карим дар рӯзи қиёмат барои инсон шафоат мекунад. шунавандагони азиз, умри инсон кӯтоҳ ва маҳдуд аст. пас ин айёми фархунда ва гиромиро бо суханони беҳудаву бемаънӣ талаф набояд кунем. фароиз ва барномаҳои солонаи ислом барои худсозии инсонҳо рӯза аст. ва рӯза он аст ки ҳар мусалмони болиғ ва оқил ҳатман бояд аз дамидани субҳи содиқ то ғуруби офтоб бо нияти итоати фармони худованд аз бархе корҳо ки шарҳашон хоҳад омад бипарҳезад. пайғамбари акрам фармудаанд ки ҳар кас рӯзаи моҳи рамазонро хос барои хушнудӣ ва ризои парвардигор бо мақсади ба даст овардани аҷру савоб бигирад, тамоми гуноҳони гузаштааш бахшида мешаванд. ҳамчунин фармудаанд ки бӯи даҳони рӯзадор дар пешгоҳи парвардигор дар рӯзи қиёмат аз бӯи мушку анбар маҳбубтар аст. дар ду ривояти дигар омадааст ки дар рӯзи қиёмат барои рӯзадорон хоне густурда мешавад ва эшон, яъне рӯзадорон, аз он тановул мефармоянд, яъне мехӯранду менӯшанд, дар ҳоле ки дигарон дар интизори ҳисобу китоби худ ҳастанд. онҳо мепурсанд ки ин тоифа киҳоянд ки аз суфраи ҷаннат тановул мефармоянд ва мо ҳанӯз дар интизор ба сар мебарем. нидо мерасад ки инҳо рӯзадорон барои худо ҳастанд, дар сурате ки шумо рӯзаро мехӯрдед. худованд рӯзаро ҳамон гуна ки ба миллатҳои пеш аз ислом фарз гардонида буд, онро бар уммати ҳазрати муҳаммад саллаллоҳу низ фарз гардонидааст, он ҷо ки мефармояд: эй касоне ки имон овардаед, рӯзаи моҳи рамазон бар шумо фарз гардонида шуд, ҳамон гуна ки ба миллатҳои пеш аз шумо фарз гардида буд, бошад ки парҳезгор шавед. рӯза рӯзи душанбе дуюми моҳи шаъбони соли дуюми ҳиҷрат фарз гардидааст. Allah
कैसे इश्क से सज गई राहें, जब से देखी है तेरी निगाहें। या खुदा मैं तो तेरा हो गया, कैसे इश्क से सज गई राहें, जब से देखी है तेरी निगाहें। या खुदा मैं तो तेरा हो गया, तू जो करम फरमाए आदम इंसान हो जाए। मस्ताना हो के दीवाना हो के तुझे पल में पा जाए। सांसे फिजा में तू है, रूए बया में तू है, हर इब्तिदा में हर इम्तिहा में हर एक नजरे ज़बा तू है। फिर ढूंढे क्यों तेरा पता, तू है धूप में तू है साए में, अपने में है तू पराए में। अल्लाह अल्लाह मेरे रोम रोम की एक अदा, तू इश्क मेरा ऐ मेरे खुदा। हर सांस में है बस तेरी दुआ, तू इश्क मेरा ऐ मेरे खुदा। तुझे पाने से बढ़कर कुछ भी नहीं, तुझे देखते ही दिल बोले यही अल्लाह अल्लाह। कैसे इश्क से सज गई राहें, जब से देखिए तेरी निगाहें। या खुदा मैं तो तेरा हो गया, तू जो करम फरमाए आदम इंसान हो जाए। मस्ताना हो के दीवाना हो के तुझे पल में पा जाए। सांसे फिजा में तू है, रूए बया में तू है, हर इब्तिदा में हर इम्तिहा में हर एक नजरे ज़बां